The U.S. Embassy's Office of Defense Cooperation. дафтари ҳамкориҳои ҳарбии Сафорати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико зиёда аз 87 адад васоити нақлиётро бахусус васоити нақлиёти душворгузари Hilux пикап, Pradо, инчунин автобуси хурди мусофирборкашро тақдим менамояд. ин кӯмак зиёда аз 5 миллион доллари амрикоиро ташкил медиҳад. ва ин намуди васоити нақлиёт барои ҳамшариконамон, барои шариконамон аз Тоҷикистон, бахусус аз мақомоти қушунҳои сарҳадӣ, вазорати корҳои дохилӣ, инчунин агентии алайҳи маводи мухаддари назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, барои кумитаи миллии бехатарии Тоҷикистон ҷиҳати мубориза алайҳи қочоқи гардиш маводи мухаддир ва дигар чолишҳо истифода хоҳанд шуд. Trafficking and other illegal activities. Bizim de biz tekstil